салом дӯстон ба бародарони хуб, шахсоне ки дар комментарҳои гапи қабеҳ менависед. Охир бародаро, як бор хушрӯ видеои маро тамошо кунед. Ман шуморо ба тиҷорат даъват мекунам, яъне ки даъват мекунам ки бизнес кунед. Ягон суми шуморо нахӯрдам, картама намудам ки пулам битен, ё ки гадоӣ накардам ки маро сум битен. Шуморо ба тиҷорат даъват мекунам ки ҳамун кори стройкатона пеш бубарен, аммо бо дар тиҷоратам бичаспен, яъне ки дар ҳамун маоши ту бо зиёд мешавад, дабавка меша гуфти рӯсо. гапи қабеҳи ту ягон корро буд намекунам бародаро. Шумо хубуш тиҷората гӯш кунед. Ман ягон гапи бад нагуфтам ки масалан шумо да сахт бираса, ё ки шахсе ки дар таи комментария менависи просто гапи қабеҳта як чизе нафаҳмидам. Ман карта намондам, ман як кас суми зиёдӣ нагирифтам, пули як касо нахӯрдам бародаро. Мо шуморо даъват ба тиҷорат мекунам, яъне ки каналҳои ютуб дорум фурӯшӣ, кроссовки бо нархи оптум дорум, донаакӣ дорум, ака ҳамаша донаакӣ надорум, як хел шаб. Барои ҳамун шуморо ба тиҷорат ман даъват мекунам. Нагуфтам ки масалан мада сум битем простата, ё ки барои видеом сумум битем нагуфтам, ё ки нагуфтам ки лайк бомонем, падилит кинен, накунен бародаро. Просто тиҷората ёд бигирен, бизнеста бигзарен, яъне дар тиҷорат бигзарен. Айму стройкатон ман бини ки ҳар миллат мекуна ку ҳами корра. Армянш ҳам бизнес мекуна, Азарбайҷанш ҳам бизнес мекуна, тоҷикои моро ҳам мекунан, иншоалло проблема нест. Аммо аксарият мо намекунем ку бояд ки мо ҳам бикунем, ҳама кадеса бояд мо ҳам бикунем. Проблема нест. шахсе ки намефаҳми тиҷоратам, ман 21 сол дар ҳамин тиҷоратам. Ман ай таҷрибаи худам шуморо меомӯзам, яъне ки ина ватсап ма бигӯем ки добавит кен дар группа добавит мекунам барои нархҳои дидани кроссовкиро, нархҳои оптумшон. Оптум ки хариди айма тамоми минтақаи Россия роид мекунам, яъне ки кадом шаҳри Россияда набошӣ роид мекунам, биги тиҷората пеш бибар. И бизнеси хубай бародаро, проблема нест. Зимистонашам дорум, тобистонашам дорум, тирамоҳишам. кадомида маъқул боша бинависем ватсапда бародаро, суратошро роитон мекунам, ё ки дар группам добавит мекунам. куркарам дорум, качбойчи дорум, хонободу сарбаланд бошен. ҳар шахсе қатима кор мекуна бо дили пур боша. Ина ҳаста шеринар ки қатима ҳамкорӣ куна. марҳамат. бародаро, аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. бисёриятон мушкилӣ дорен, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаленӣ ва мардонагӣ беҳад результати хуб нишон медиҳад. касоне ки тезда тамом мекунанд беҳад результати хуб нишон медиҳад. набор штри одном омадагай истеҳсоли Туркия мебошад. и банка қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение мешавад. иш барои моҳлати ҳамкубайра тӯлонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам моҳлати ҳамкубайра тӯлонӣ мекунад. кадомида дар кор боша занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. марҳамат, номеро даро мекунад. натурални тоза оригинал бо дар кашаш ҷавоб мегирем.